Дилшод Назаров, гурспартои тоҷик, чемпиони олимпии бозиҳои Рио де Жанейрои Бразилия дар соли 2016 ва чемпионҳои ҷаҳон, инчунин бозиҳои Осиё ва чемпионҳои Осиё. Ва ман хостам аз ин чемпиони тоҷик бароятон сухан кунам, ки ин нахустин чемпиони тоҷик ҳаст, ки дар байни 26 давлат соҳиби ҷои якум ва бо медали тилло ба ватан баргаштааст. ҳаёт ва фаъолияти Дилшод Назаровро бароятон хоҳем қисса кард. Моро ҳамроҳӣ кунед, то аз ин марди шуҷоъу бонангу номуси тоҷик бехабар намонед ва мефаҳмед, ки мардуми тоҷик ин хел чемпион ҳам дорад. Бо шумо ҳастам, автори канал Ноҳид Муродов. Назаров Дилшод Ҷамолиддинович 6 майи соли 1982 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. Гурспартои тоҷик, чемпиони олимпӣ дар бозиҳои Рио де Жанейрои Бразилия, баррандаи медали нуқра мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон дар соли 2015 дар шаҳри Пекин, ғолиби бозиҳои Осиё солҳои 2006, 2010 ва 2014, қаҳрамони секаратаи Осиё 2009, 2013 ва 2015, қаҳрамони дукаратаи Осиё байни наврасон солҳои 2001, устоди шоистаи варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон. гурзи партофтаи рекордаш 80 метру 71 сантиметр мебошад. медалҳои Дилшод Назаров дар чемпионҳои Осиё. гурспартои соли 2015 дар шаҳри Ухан Дилшод Назаров медали тилло ба даст овард. 2013 гурспартои дар шаҳри Пуна бо медали тилло. Соли 2009 гурспартои дар шаҳри Чуанчжоу бо медали тилло. Соли 2007 гурспартои дар шаҳри Аман соҳиби медали нуқра. Соли 2005 гурспартои дар шаҳри Инчхон соҳиби медали нуқра шуд. Соли 2003 гурспартои дар шаҳри Манила соҳиби медали биринҷӣ гашт. бозиҳои Осиё. Дилшод Назаров соли 2014 гурспартои дар шаҳри Инчхон соҳиби медали тилло гардид ва соли 2010 гурспартои дар шаҳри Чуанчжоу соҳиби медали тилло шуд. Соли 2006 гурспартои дар шаҳри Доха соҳиби медали тилло гардид. дар чемпионҳои ҷаҳон Дилшод Назаров соли 2015 дар шаҳри Пекин соҳиби медали нуқра ва дар бозиҳои олимпӣ Дилшод соли 2016 дар шаҳри Рио де Жанейрои Бразилия ҷои якумро дар байни 26 давлати рӯи дунё ва соҳиби медали тилло гардид. зиндагиномаи Дилшод Назаров. чӣ хеле ки дар боло қайд карда будем, дӯстони азиз, 6 майи соли 1982 дар шаҳри Душанбе таваллуд шудааст. хатмкардаи донишкардаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ва донишгоҳи давлатии тиҷоратии Тоҷикистон мебошад. мураббиёни Дилшод: модараш Зайтуна Назарова, баъдан Юрий Александрович Пискунов, феълан Владимир Машко. Дилшод Назаров аз моҳи январи соли 2014 муовини раиси Кумитаи ҷавонон, варзиш ва сайёҳии Тоҷикистон мебошад. вай инчунин раиси Федератсияи варзиши сабуки Тоҷикистон аст. оиладор, соҳиби 2 фарзанд мебошад. бозиҳои ҷаҳонӣ оид ба варзиши сабук. 23 августи соли 2015 гурспартои тоҷик Дилшод Назаров мусобиқаи бозиҳои ҷаҳонӣ оид ба варзиши сабук дар шаҳри Пекин соҳиби ҷоизаи дуюм гардид. Дилшод якумин аз варзишгарони тоҷикистониест, ки барои ширкат дар бозиҳои олимпӣ дар шаҳри Рио де Жанейрои Бразилия соли 2016 роҳхат гирифт. бозиҳои олимпӣ
иштироки Дилшод дар бозиҳои Олимпии Рио де Жанейрои Бразилия соли 2016 барои Назаров бори чорум буд. бори нахуст ӯ дар бозиҳои Олимпии тобистонаи Афина 2004, бори дуввум дар бозиҳои Олимпии тобистонаи Пекин 2008 дар ҷои 11 дар гурзандозӣ, бори севум дар бозиҳои Олимпии тобистонаи Лондон 2012 ширкат варзида соҳиби ҷои даҳум дар гурзандозӣ гардидааст. бозиҳои Олимпии 2016. Дилшод Назаров аввалин варзишгари тоҷик ҳаст, ки ба бозиҳои тобистонаи Олимпии соли 2016 дар шаҳри Рио де Жанейрои Бразилия роҳ хат гирифтааст. ӯ моҳи майи соли 2015 дар мусобиқаи ҷаҳонии силсилаи Гран-при оид ба гурзандозӣ дар ҷумҳурии Чех бо натиҷаи 79 метру 36 сантиметр мақоми дуввумро касб кардааст. Дилшод ба ҳаққи ширкат дар бозиҳои Олимпӣ дар Рио де Жанейро мушарраф шуд. 16 август рӯйхати ширкатдорони мусобиқоти интихобӣ ё квалификатсионӣ оид ба гурзандозӣ аз рӯи барномаи 2016 тобистонаи Олимпӣ дар Рио де Жанейрои Бразилия эълон шуд. мусобиқоти интихобӣ 32 гурзандози зӯртарини ҷаҳон аз 26 кишвари рӯи дунё ба ду гурӯҳ А ва В барпо гардид. дар ин мусобиқот аз Британияи Кабир, Булғористон, Иёлоти Муттаҳидаи Америка 3 нафарӣ, аз Полша ва Эрон 2 нафарӣ ва аз кишварҳои дигар 1 нафарӣ иштирок карданд. ба гурӯҳи В варзишгарони Булғористон ва Британияи Кабир 2 нафарӣ, аз Финляндия, Венгрия, Молдова, Мексика, Узбекистон, Юнон, ҷумҳурии Чех, Булғористон, Туркия, Тоҷикистон ва Иёлоти Муттаҳидаи Америка ва Эрон 1 нафарӣ шомил буданд. мусобиқоти гурӯҳи В рӯзи 17 август соати 11:05 ба вақти маҳаллӣ, соати 19:05 ба вақти душанбе шурӯъ шуд. Дилшод Назаров дар навбати 13-ум ба таҳти рақами 2967 рақобат кардааст. натиҷаи мусобиқоти интихобӣ. Дилшод Назаров дар мусобиқоти интихобӣ гурзро ба масофаи 76 метру 39 сантиметр партофта бо натиҷаи 76,39 сантиметр дар ҷои сеюм қарор гирифта ба даври ниҳоӣ сабқати гурзандозҳо дар бозиҳои Олимпии Рио де Жанейро Бразилия роҳ ёфт. дар ин гурӯҳ варзишгари Лаҳистон бо натиҷаи 77 метру 64 сантиметр ҷои аввалро касб кард. ҷои дуввум бошад бо натиҷаи 76 метру 51 сантиметр насиби Иван Тихон аз Беларус гардид. натиҷаи мусобиқоти финалӣ. мусобиқоти ниҳоӣ шаби 19 август соати 21:05 ба вақти маҳаллӣ, соати 5:05 саҳар 20 август ба вақти душанбе дар варзишгоҳи Олимпии шаҳри Рио де Жанейрои Бразилия шурӯъ шуд. Дилшод Назаров гурзро ба масофаи 78 метру 68 сантиметр ҳаво дод ва аз ҳама рақибонаш пеш гузашт ва сазовори медали тиллои бозиҳои Олимпӣ гардид. табрикоти Эмомалӣ Раҳмон ба Дилшод Назаров. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон Дилшод Назаровро бинобар сабаби ғолибият дар даври ниҳоии мусобиқоти гурзандозӣ ва сазовори медали тиллои бозиҳои Олимпии тобистона 2016 шаҳри Рио де Жанейрои Бразилия шуданаш табрику таҳният гуфта онӣ ба Дилшод Назаров тақдим карданд.
тамошобинон муҳтарам, ҳамеша дӯстдори варзишу варзишгарони тоҷик бошед ва шумо ҳам шояд ба ин мукофотҳо расед. шумо дар канале қарор доред. тамошобинон муҳтарам, умедворам видеои имрӯзаи мо барои шумо маъқул шида бошад. ҳатман барои пешрафти кори мо дар видеои мо баҳогузорӣ кунед ва фикру ақидаҳои худатонро дар комментария нависед ва видеоро барои дӯстонатон дар имо Одноклассик ба дӯстонатон падилиса кунед, то видеоҳои ояндаи мо боз ҳам ҷолибу диданитар шавад. боқӣ монда бо ёди худо бошед ва агар тавонед ҳар рӯз 10 салавот ба пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва салам бифиристед, то аз шафоаташ бенасиб намонед.